Субҳ бахайр, дӯстони азиз. Соат 10 шудаги ҳастай ва ман то субҳона кардем. Сиёвуш, хе, ай рӯи вай скамейка. Кӯдако, чӣ хеле ки мебинен, берунда ҳастанд. Субҳи мо ай вай сар мешад. Гӯя ман саҳар кати ҳамая вай кардам, ҷобаҷо кардам. Э, ай замин хе, Сиёвуш. Ино берун гуфтанд, гуфтам, хай, берун шамол нестай, оқа бироян ғафсак пӯшида. Нилуфар, замокҳои кисаи Сиёвушо бардор, замокҳоша бардор. Вай баъд ҳамая гусел мекунам, гӯям, ҳама вай мекунам, ба ҳазур уборкаву ҷамъугиркунӣ сура мемонаму ҳам гӯш мекунам, ҳам уборка мекунам, то ки хона да хона то ҳами кору борма карда шудана полностью ба ҳазур гӯш мекунам. Бо ягон вақт аёдам мебуро, ягон вақт саросема мешавам ёки кором саросема ҳаст. Ҳозир посудаҳояшум ҷоҳои ҷамъ кунам, порядок кунам, тамом. Салмон вайда коляскашда хобай, гувораша аввал тайёр карда монам, баъд вай ба ай хобаш хеса гувора бандумша, ки хел намешад. Балконда ҳавои тоза, трезаш пуштаги офтоб бай гуфта, барои ҳамин бурда мондемша. Дӯстони азиз, мо манҷа ҳама каса шидем. Ҷа Нилфар рассоми кадестай, Сиёвуша хобаш омадай. Вай яке аз тамошобинон навистанд, ки ҳамон одеялоша болои диваншонда партоен. Дӯстони азиз, простиношона тез тез алиш мекунам, барои ҳамин хотир вай одеялои ҷамъ карда мемонам, барои он ки хай кӯдакан. Ай, дар тақ тақ дадаш омадан. Ҳоли соат чанд шуда ки? Рафтем, шта видео кунем. Дар бораи вай одеял гап задаиста будам, ба фикрам. Сиёвуш, мана бинен, вай мячика болои вай мебуроранд, диван мебуроранд, постоянно болои диванда. Вай барои ҳамин тез тез простиношона алиш мекунам. Мана як ҳафта ҳатто мешавад, ки ду бор алиш мекунам, мешавад, ки як ҳафтада як бор алиш мекунам. Тез простини осона, тез мешӯша, вай мекунӣ. Авай одеял ғафсай, ҳама вақт бояд ки, масалан, ҳамин одеялои ҳозира ҳастаст, вақти салқинда болошонда мегиранд, нағзай. Баъд уже вай шавад, агар хунук шавад, зимистон шавад, курпа болошонда мегиранд. Барои ҳамин хотир вай ҳамин ҷамъ карда мемонам шуда, мегум, анде простин чиркӣ шавад, тез тез шӯям шаю. Не ки одеяло не, одеяла то мешӯи, ҳозир либосо офтоб мекунӣ, сразу қоқ намешавад, магарам ки пагаҳ ба вай қоқ шавад либосо. Барои ҳамин хотир ҳамин простин нағзтарае, ки тез тез алиш мекунӣ, бо вай запас ҳастай, мегирӣ, мепартои, инша мешӯи, вайша мепартои, нағза. Одеялам хе ҷамъ кардагӣ меси. Набинен, чӣ хел мекунанд кӯдако. Ҳавли садик шаванд агар, баъд мебинам, кани чӣ хел мешавад. Сиёвуш, Сиёвуш. Салмон то ҳол вайда балконда гармакак хобай, нахестай, ки гуворада банд мешавад. Дар бораи шкаф, дӯстони азиз, камтари дига монда, камтари дига тоқат кунед, тамом, бад дига намебинед ин шкафа. Кани носкиё чӣ ба носкида яташа кашидаи? Вай апаш поча шузада, як пар носкиша кашида, инашам кашидай носкиша. Салмона вайшате соскашате, Сиёвуш. Да, тез ҷоба дурум, хороваядам шамонда. Дӯстони азиз, ман мехоҳам каме видео кардан дар канали Арзанда. Вай чӣ мегӯяд, нав ҳама тайёр шудам, манам хеле шиштам, гуфтам, видео съёмка кардан сар мекунам, ки Салмон бедор шудеста, чӣ хеле ки мебинед. Яке хобаш мебарад. Рӯшноӣ бо гум шуда, рӯшноиам хеле хушрӯ буд. Обед ма обед кардем, хостам вай кунам, тезтарак видео кунам, ки рӯшноӣ гум нашавад. Бинед, чӣ хеле рӯшноӣ инҷа, офтоб инҷа. Вай, хай, яке нағз мешавад. Ҳаминаш безеб, ки румолак наёфтам. Инаша мебандӣ, не, ваяша мебандӣ, не. Хай, қафотар мешинам, ки то ки вай наздик нашинам камерада. Дӯстони азиз, ман бо ошхона омадам, ки то ки камтар инҷа рӯшноӣ нағзтар ва наздиктар кардам камерая. Ман вай пакети пеши дар безеб. Хай, инҷашта ягон чизи дига мемонам. Анам хе, дӯстони азиз, беҳад рӯшноӣ инҷада нағз, хушрӯ, качествои видео низ хушрӯ мешавад, лекин трезе напӯшидам вай хунук, ҳаво хунукӣ омадиста. Яке аз тамошобинон гуфтанд, ки вай берун хунук мегӯем, хонатон хунук неста. Не, ҳози ҳамин берун хунук, хона гармакай гӯем, трезаҳоя мепӯшем, хона хунуки бад намешавад. Ҳоли он вақт омадагӣ нестае, ки плита монем. Як рӯз гуфтам, ки оча, вай ҳаво хунук шудагӣ аста, плита монем. Вай плита намонед, мегӯям, ки ҳавои хонаи мекушам. Барои ҳамин хотир плита намемонем ҳоли барвақта. Не ки имрӯз хеле ҳаво вай нағз шуда, ҳамин ки шамол несте. Ҳанаме хеле, дӯстони азиз, рости гап, мехостам, ки шавҳарам кати нишаста видео кунам. Ҳозиро шавҳари ман пеш, вақте ки Россияда будем, намедонам барои чӣ ҳозир хешдаки, Россияда будем, видео мекардем, ду каса суҳбат мекардем, ягон пухту паз мекардем. А ҳозир не, шавҳарам ҳатто влог да намехоҳанд буромадан. Влог да хаям бошад, агар видео да ғалтан, агар вай мекунанд, ҳеччи намегӯянд. Хел ки ягон гап занен влогда ё ки видеода ягон гап занен, не, ман вақтам нест, ман корда кор мекунам, гуфтам, намекунанд. Ҳамин рӯз низам гуфтам шуда, ки биёен, дукаса шута видео кунем, дар канали арзанда суҳбат кунем, дукаса бо дукаса нағзтару хубтар, лекин не, ман кор, гуфта рафтан, кор нашиштан, то ки дукаса видео кунем. Хай, яке ягон вақт мешудагист, ки ҳавас бо пайдо мекунад. Ҳозир ҳавасшон нестай видео карданда умуман. Вақтое ки Россияда будем, ҳавас доштан, мумкин ки худашон ҳатто мегӯянд, ки он вақтҳо рӯзои выходной буд, выходнойда шишта вай мекардем, видео мекардем. А инҷода бошад, мегӯянд, выходной нест, фақат кор, кор, кор. Барои ҳамин хотир мегӯянд, вай видео нест, ҳавас низ нестай. Ҳозир ина ман мерам. Салмон файрод кардеса. Хайрат, ки ҳама видеое кардам, лекин видео, дӯстони азиз, қариб ки як соат шудагӣ аста. Нилуфара нарафтем, моҳоша масла кунем Нилуфара. Дӯстони азиз, Салмон инҷиқӣ кардак, барои ҳамин хотир ман чизҳоро ҷамъ кардаму омадам ва комментария хонда шишта будам. Ва баъд яке аз тамошобинони беҳад хуб, нағз комментария нависонда, комментарияшонро хондам. Фикрҳои беҳад хуб нависондагӣ ҳастанд ва бо ман низ хостам фикрама гуфтан дар бораи. Навистиянд, ки беҳад шумо экономный ҳастену ман экономный нестам, гуфта навистиянд. Ва рости гап, чӣ хел гӯям, ҳамин хислати ман, яъне экономить кардани ман, ба ман низ он қадар маъқул несте, гӯем, адабӣ карда. Барои он ки вақтҳои бисёри баъд ман ҳамин нархҳоя мебинам, нарха фикр мекунам, ки вай қимат ҳастай, ё ки мегӯям, ки мумкин ки биё, ҳамин чиза нагирему, ягон ҷои дигар арзонтараш бошад, гуфта ҳам хел фикрро мекунам. Ба фикри ман, ҳамин безеб ҳастай аз ҳади баъд нарха фикр кардан, чанд сумай, чӣ хелай, гуфта. Ва ҳозиро бошад, ҳамон чизе ки продукташа гӯем, продукта бошад агар, ман ҳаракат мекунам, ки шавҳарама гӯям, ки масалан ин чиз нест, вай чиз нест. Ва вақте ки мебиёрам, ман ҳатто намепурсам, ки чанд сум гирифтен, чанд қадр расход карден, барои он ки шавҳари ман ин хел одам нестанд, ки аз ҳадди бад эконом кунанд, чени ман гӯем. Ман аз ҳадди бад, ба фикри ман, ман аз ҳадди бад эконом мекунам. Барои ҳамин хотир гуфтам, ки ақаллан либосда экономи сахт кунем. Агар ман продуктаи шавҳарама гӯям, шавҳарам масалан чизе гӯюм, мебиёрад. Ман вақтое мешавад, ки Ягон чизе ки дилам хоҳад, намехарам. Мегӯм, ки хай, ҳеҷ кор намекунад, қимати бад ҳаста, ё ки мегӯм, ягон дафъаи дига мегирем, ягон вақт пул шавад, баъд мегирем. Ам хел фикру мекунам. Агар ки шавҳарам мегӯм, ки масалан, ман шоколад мехоҳам, ягонта шоколад биёрен ё ки ягон чизакҳои бамазза биёрен, ягон ширинӣ биёрен, гӯям, ман хеле чизо гӯям, агар шавҳарам он чиза мебиёранд. Агар ки худам дар магазин бошам, нархаша бинам, қимат бошад, намехарам. Мегӯм, ҳеҷ гам не, шоколада нахӯрам, не, ё ки ҳамо ягон чизи дигае гӯям. Барои ҳамин хотир, ба фикри ман, аз як ҷиҳат безеб аст. Агар ки гӯӣ, ки масалан, хонада, масалан, барои пухту паз кардану хӯрокпазӣ, ҳатман ман исрофкорӣ намекунам. Ман ҳеҷ вақт ҳаракат мекунам, ки ҳеҷ вақт хӯрокамо мусурда напартом ё ки ягон нони қоқ кунаму ё ки ҳам хеле чизо, не. Ман ҳама вақт ҳаракат мекунам, ки хӯрок ҳамада расад, то охири дег бояд ки масалан зиёдтӣ набошад ё ки напартом. Чӣ хеле ки яке аз тамошобинон гуфтан, як хӯрока шумо чор бор мехӯрен. Чор бор не, хай, тез тамом мешавад. Не ки худо ба шукр мегӯм, ки ман хӯрокамо мусурда намепартом. Худо ба ҳазорон бор шукр мекунам, ки шавҳари ман чӣ хӯроке бошад, мехӯранд. Кӯдако, хай, кӯдако ҳастанд. Кӯдако ҳамо авқоти бамаззашонам тайёр кунегам, даруни авқота мекобанд, ки пиёз дорад ё ки сабзӣ дорад ё ки ягон чи дорад гуфта. Нависен, дӯстони азиз, шумо экономить мекунед? Чӣ хел экономить мекунед? Эконом кардан бояд зан, ба фикри ман, эконом кунад. Ва эконом кардан, ба фикри ман, вай ҳастай, чӣ хел гум, ай шароити зиндагӣ ҳастай. Вақтое мешавад, ки шароити зиндагӣ маҷбур мекунад, ки масалан, ҳамон чиза арзонатараша харӣ ё ки ҳамон чиза нахарӣ. Масалан, пул бошад агар калон, ҳамон ҳама чизе ки дар кор ҳаста, мехарию, на ки ҳаракат мекунӣ, ки исрофкорӣ накунӣ. Агар ки пул набошад, чӣ хеле ки гуфтам, маҷбур мешӣ, ки арзонтараша харӣ. Э, Салмона мегум, сиёҳуша чӣ хел хобуш бурдай. Бибина, як пар носкиша кашида, як ҷа Салмон ай хоб сер кардай, хамёза кашидестай. Унҷа апаш номаш мегу, вай кашидестай, динозавр кашидестай. Хай, маслай биёр, муша масла кунем. Ози Салмона хобуш бара, пеши горада шиштама, баъд рӯем сар шудам. Шона маслая бешона мекунем, шона мекунем. Нилфарами ваяш шона кунем. Ҳоли бо мумкин бегонӣ момош биён. Момош гуфтам, дина мебиён, ки дина наомадан. Саҳари телефон кардам, ман уборка кардестам. Гуфтам, хонаи шумода ки ҳастай вообще? Хонада ягон кас нест, ки тит кунад ё ки чиркин кунад. Бо ҳамин уборка, уборка, уборка. Ҳамин як рӯз агар хонаи худшонда бошад, агар телефон кунӣ, чӣ кор кардеси? Уборка кардестам, чангоя тоза кунам гуфта, ҳамин вай кардан. Бинен, то бегонӣ то ҳозира наомадиянд, значит, то ҳозира ва ё уборка кардестанд. Ана михел, дӯстони азиз. Ё Аллоҳи бузург, шумо вай дафтари мана дарондиен? Кани вай дафтар? Вай, худои ман, ман навози, ман срочно рафта инода альбом харидан дар кора. Ман кай бозай гуфтестам, ки мана диден, дӯстони азиз, дафтари вай нависондагиҳои ман. Инҷода варақ дошта, дафтари рецептҳои ман, рецептҳо нависондагӣ. Ой, худои мане, ман хеле вай дошта. Срочно рафта, ман айқарама ҳама ваёшона партофта будам, чӣ мегӯ, альбомам, хеле чизое ки уже нависондагӣ пур кардагӣ, ҳамаша партофтам. Срочно рафта харидан дар кор, ки ин дафтарои мана, вай план млан, ҳама чиз менависондагиҳоя, ба фикрам, ҳамаша пур мекунанд ино.